салом алейкум ба ҳама. мувофиқатоварӣ. мувофиқатро муайян кунед. АС БД С1 Д5. мувофиқати номи табақаи аҳолӣ ва намояндагони онро дар замони сосониён муайян намоед. АД Б4 С5 Д3. мувофиқатро муайян намоед. АС Б5 С1 Д2. мувофиқатро муайян кунед. А1 Б4 С5 Д3. мувофиқатро муайян кунед. АД Б3 С4 Д5. мувофиқатро муайян кунед. А4 БД С5 Д1. мувофиқати мафҳум ва шарҳи онро муайян намоед. А1 Б4 С3 Д2. мувофиқати мафҳум ва шарҳи онро дар оини зардуштӣ муайян намоед. АД Б5 С1 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б1 С2 Д4. мувофиқатро муайян намоед. АД Б1 С5 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А5 БД С4 Д3. мувофиқати воқеа ва шахсро муайян намоед. АС Б5 С4 Д1. мувофиқати асосгузор ва давлатро муайян намоед. А4 Б3 С1 Д2. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. АС Б4 С2 Д5. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А5 Б4 С2 Д3. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А1 Б4 С5 Д3. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А5 Б1 С4 Д3. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А5 Б1 С4 Д2. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. АД Б4 С1 Д3. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А4 БД С3 Д5. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А5 Б3 С1 Д2. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. АД Б5 С1 Д4. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А1 Б4 С2 Д5. мувофиқати муҳориба ва давраро муайян кунед. А5 Б3 С2 Д1. мувофиқати муҳориба ва давраро муайян кунед. А1 Б5 С4 Д2. мувофиқатро муайян кунед. А4 Б3 С5 Д1. мувофиқати истилоҳ ва шарҳи онро муайян намоед. А4 Б3 С5 Д1. мувофиқати истилоҳ ва мазмуни онро муайян кунед. АД Б1 С2 Д4. мувофиқати мафҳум ва мазмуни онро муайян намоед. А5 Б1 С2
D4. Мувофиқати истилоҳ ва шарҳи онро муайян намоед. AD B1 S5 D3. мувофиқати мансабдор ва вазифаи ӯро муайян намоед. A4 B1 SD D3. мувофиқати мафҳум ва мазмуни онро муайян кунед. A1 B4 SD D3. мувофиқати мафҳум ва мазмуни онро муайян кунед. A4 B1 S5 DD. мувофиқати сулола ва давлатро муайян кунед. A4 BD S1 D3. мувофиқатро муайян кунед. AD B4 S1 D5. мувофиқати воқеа ва солро муайян намоед. A4 B1 S5 D3. мувофиқати воқеа ва солро муайян намоед. A4 B3 S5 DD. мувофиқати воқеа ва солро муайян намоед. AD B5 S1 D3. мувофиқати воқеа ва солро муайян намоед. A1 B5 S3 D4. мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. AD B5 S3 D4. мувофиқати давлат ва асосгузори онро муайян кунед. A4 B1 S3 D5. ёдгории таърихӣ ва макони ҷойгиршавии онро муайян намоед. A5 BD S3 D1. мувофиқати ёдгории меъморӣ ва давраи бунёди онро муайян кунед. A3 B4 S5 DD. мувофиқатро муайян кунед. A5 B1 S3 DD. мувофиқати воқеа ва давраро муайян кунед. AD B4 S3 D5. мувофиқатро муайян кунед. AD B5 S1 D4. мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. A3 B4 S1 DD. мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. A1 B5 S4 DD. мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. A1 B4 S3 D5. мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. A5 BD S4 D1. мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. A3 B4 S5 D1. мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. AD B5 S3 D4. мувофиқатро муайян кунед. A4 B5 S1 DD. мувофиқати сол ва воқеаро муайян кунед. A1 BD S4 D3. мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. AD B5 S4 D3. мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A4 B3 SD D5. мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A4 BD S5 D1. мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A3 B1 S5 DD.
мувофиқати сана ва воқеаро муайян кунед. А5 Б2 С3 Д4 мувофиқати воқеа ва паёмади онро муайян кунед. А2 Б5 С4 Д3 мувофиқати воқеа ва давраро муайян кунед. А1 Б4 С3 Д5 мувофиқати воқеа ва давраро муайян кунед. А2 Б4 С3 Д5 мувофиқати воқеа ва давраро муайян кунед. А1 Б2 С4 Д3 мувофиқатро муайян кунед. А2 Б1 С3 Д5 мувофиқати мафҳум ва шарҳи онро муайян намоед. А2 Б1 С4 Д5 мувофиқати мафҳум ва шарҳи онро муайян намоед. А4 Б5 С1 Д2 мувофиқати ташкилот ва вазифаи онро муайян намоед. А5 Б4 С3 Д2 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б4 С2 Д1 мувофиқатро муайян намоед. А2 Б5 С4 Д3 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б3 С1 Д2 мувофиқати созмон ва мақсади онро муайян намоед. А5 Б1 С4 Д3 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б3 С1 Д2 мувофиқати давра ва мафҳумро муайян кунед. А3 Б2 С1 Д5 мувофиқатро муайян кунед. А1 Б3 С5 Д2 мувофиқатро муайян кунед. А1 Б4 С2 Д5 мувофиқатро муайян намоед. А2 Б3 С5 Д4 мувофиқатро муайян намоед. А5 Б1 С4 Д3 мувофиқатро муайян намоед. А5 Б4 С1 Д3 мувофиқати сана ва воқеаро муайян намоед. А3 Б4 С5 Д2 мувофиқати сол ва воқеаро муайян намоед. А2 Б1 С5 Д2 мувофиқати сол ва воқеаро муайян намоед. А5 Б2 С1 Д3 мувофиқати муаллифи фон ва асарро муайян кунед. А1 Б4 С2 Д5 мувофиқати муаллиф ва асарро муайян кунед. А4 Б3 С5 Д1 мувофиқати муаллиф ва асарро муайян кунед. А4 Б3 С2 Д5 мувофиқати муаллиф ва асарро муайян кунед. А1 Б2 С4 Д3 мувофиқати роҳбари ҷумҳурӣ ва воқеаи давраи ӯро муайян намоед. А2 Б3 С1 Д5 мувофиқати роҳбари ҷумҳурӣ ва воқеаи давраи ӯро муайян намоед. А1 Б3 С2 Д4 мувофиқати роҳбари ҷумҳурӣ ва воқеаи давраи роҳбарии ӯро муайян намоед. А4 Б3 С5 Д2 мувофиқати роҳбар ва воқеаи замони роҳбарии ӯро муайян намоед. А2 Б3 С4 Д1 мувофиқати шахсият ва самти фаъолияти ӯро муайян намоед. А5
B2 S1 D4 мувофиқатро муайян кунед. А2 Б5 С4 Д3 мувофиқатро муайян кунед. А3 Б2 С4 Д5 мувофиқатро муайян кунед. А1 Б4 С2 Д3 мувофиқатро муайян кунед. А3 Б4 С1 Д5 мувофиқатро муайян кунед. А4 Б1 С2 Д5 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б1 С4 Д2 мувофиқатро муайян кунед. А2 Б4 С3 Д1 мувофиқатро муайян кунед. А2 Б3 С4 Д1 мувофиқатро муайян кунед. А2 Б4 С3 Д1 мувофиқати воқеа ва санаро муайян намоед. А2 Б3 С5 Д1 мувофиқати воқеа ва санаро муайян кунед. А1 Б3 С5 Д2 мувофиқати воқеа ва санаро муайян кунед. А5 Б4 С2 Д1 мувофиқати сана ва воқеаро муайян намоед. А4 Б2 С3 Д5 мувофиқати сана ва воқеаро муайян кунед. А4 Б5 С3 Д2 мувофиқатро муайян кунед. А4 Б1 С2 Д5 мувофиқати ҷашн ва солро муайян кунед. А4 Б3 С2 Д5 мувофиқати сол ва воқеаро муайян намоед. А2 Б5 С3 Д4 мувофиқати сол ва ҷашнро муайян кунед. А4 Б3 С2 Д1 мувофиқати воқеа ва солро муайян намоед. А2 Б4 С1 Д5 мувофиқати воқеа раванд падида ва давлатро муайян кунед. А4 Б5 С2 Д3 мувофиқати воқеа раванд падида ва давлатро муайян кунед. А4 Б3 С5 Д1 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б4 С1 Д2 мувофиқати воқеа раванд падида ва давлатро муайян кунед. А4 Б2 С3 Д1 мувофиқатро муайян кунед. А1 Б4 С5 Д2 мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А1 Б4 С3 Д2 мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А4 Б2 С3 Д1 мувофиқатро муайян кунед. А2 Б3 С5 Д1 мувофиқати ҳоким ва давлатро муайян кунед. А5 Б2 С1 Д3 мувофиқатро муайян кунед. А5 Б1 С2 Д4 мувофиқати шахсият ва воқеа раванд падидаро муайян кунед. А3 Б4 С5 Д2 мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. А1 Б4
S3 D2 мувофиқати шахсият ва воқеа раванд падидаро муайян кунед. A5 B4 S1 D3 мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. A4 B1 S3 D2 мувофиқати воқеа раванд падида ва давлатро муайян кунед. A1 B2 S4 D5 мувофиқати воқеа раванд падида ва давлатро муайян кунед. A1 B5 S4 D3 мувофиқати воқеа раванд падида ва давлатро муайян кунед. A1 B4 S2 D3 мувофиқати воқеа раванд падида ва давлатро муайян кунед. A2 B4 S3 D5 мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. A1 B5 S4 D3 мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. A2 B1 S3 D5 мувофиқатро муайян кунед. A5 B1 S3 D4 мувофиқати воқеа раванд падида ва паёмади онро муайян кунед. A5 B1 S2 D4 мувофиқати воқеа раванд падида ва паёмади онро муайян кунед. A3 B2 S4 D1 мувофиқати воқеа раванд падида ва паёмади онро муайян кунед. A4 B1 S3 D2 мувофиқатро муайян кунед. A3 B4 S1 D5 мувофиқатро муайян кунед. A5 B1 S4 D2 мувофиқатро муайян кунед. A5 B4 S2 D3 мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A2 B1 S5 D4 мувофиқати воқеа ва солро муайян намоед. A2 B3 S4 D1 мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A4 B5 S1 D3 мувофиқати воқеа ва санаро муайян намоед. A5 B4 S1 D2 мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A2 B5 S4 D1 мувофиқати воқеа ва солҳоро муайян намоед. A4 B3 S5 D1 мувофиқати воқеа ва солҳоро муайян кунед. A5 B3 S1 D2 мувофиқатро муайян намоед. A2 B4 S5 D1 мувофиқатро муайян намоед. A4 B3 S1 D5 мувофиқати ходими давлатӣ ва мансаби ӯро муайян намоед. A3 B2 S1 D5 мувофиқати сиёсатмадор ва давлатро муайян кунед. A2 B4 S1 D3 мувофиқати ходими сиёсӣ ва давлатро муайян намоед. A4 B2 S3 D5 мувофиқати истилоҳ ва шарҳи онро муайян кунед. A3 B1 S4 D5 мувофиқати истилоҳ ва шарҳи онро муайян кунед. A3
B1 S5 D2 мувофиқатро муайян намоед. A5 B4 S1 D3 мувофиқати истилоҳ ва шарҳи онро муайян намоед. A2 B1 S5 D4 мувофиқати созмон ва соли таъсиси онро муайян кунед. A4 B3 S2 D5 мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A2 B5 S1 D4 мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A1 B3 S5 D4 мувофиқати воқеа ва санаро муайян кунед. A3 B1 S4 D2 мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A4 B2 S3 D5 мувофиқати воқеа ва солро муайян кунед. A5 B2 S1 D4 мувофиқати воқеа ва солро муайян намоед. A1 B4 S3 D2 мувофиқати воқеа ва солро муайян намоед. A1 B5 S3 D2 намунаи савол масъалаҳои кушода. пойтахти давлати Сафориён дар харита бо кадом рақам ишора шудааст? 1. пойтахти давлати сарбадорони Хуросон дар харита бо кадом рақам ишора шудааст? 1. пойтахти давлати Ғурён дар харита бо кадом рақам ишора шудааст? 3. шаҳре ки дар он бо сарвари Абубакри нонвой шӯриш сар зад дар харита бо кадом рақам ишора шудааст? 2. маркази Хуталон хатлони аҳди Сомониён дар харита бо кадом рақам ишора шудааст? 1. маркази Истарафшан аҳди Сомониён дар харита бо кадом рақам ишора шудааст? 2. шаҳри қадима ва маркази музофоти Хуталон дар ҳудуди деҳаи Қурбоншаҳиди ноҳияи восаи ҷойгир аст? 1. шаҳре ки дар матн сухан дар борааш меравад ки дар харита бо кадом рақам ишора шудааст? 1. ин шаҳр ҳанӯз дар замони ҳукмронии Тоҳириён ва Сафориён пойтахти тамоми Хуросон буд. аз нимаи дуюми асри 10 сар карда ҷойи нишасти сипаҳсолори Хуросон гардид. шаҳре ки дар матн сухан меравад дар кадом рақам ишора шудааст? 1. шаҳре ки дар он соли наҳси бар зидди Сомониён шӯриш сар зад дар харита бо кадом рақам ишора шудааст? 2. воқеае ки сухан дар борааш меравад кадом сол ба амал омада буд? Исмоили Сомонӣ ба музофоти Истарафшан ки мустақил буд ва яке аз музофотҳои пурқувват ҳисоб меёфт, лашкар кашида онро ба тасарруф овард. соли 893. воқеае ки сухан дар борааш меравад кадом сол ба амал омада буд? соли дар вилояти Ғур шахсе бо номи Абубилол бар зидди ҳукумати маҳаллӣ шӯриш бардошт. соли 907. воқеае ки сухан дар борааш меравад кадом сол ба амал омада буд? Исмоили Сомонӣ ки рӯзҳои охирии умри худро сипарӣ мекард, ба яке аз сипоҳиёни худ бигиш дастур дод ки ин исьёнро фурӯ нишонад. соли 907. воқеае ки сухан дар борааш меравад кадом сол ба амал омада буд? Чингизхон ҷанговарони яккачинӣ дар ҷангҳо обутобёфтаро гирифта, бо тайёрии пухта ба Бухоро ҳамла овард, вале ба муқобилати пурзори сокинони шаҳр рӯбарӯ шуд. соли 1220. воқеае ки сухан дар борааш меравад кадом сол ба амал омада буд? ин ҷунбиш махсусан дар Бухоро пурқувват буд ва дар ин ҷо шӯрише ба амал омада ки бо номи шӯриши Маҳмуди Торовӣ машҳур аст. соли 1238.
воқеае ки сухан дар бораш меравад кадом сол ба амал омада буд, ғуриён ба Лоҳур лашкар кашида давлати ғазнавиёнро аз байн бурданд. соли 1186. воқеае ки сухан дар бораш меравад кадом сол ба амал омада буд, Тоҳир ибни Ҳусайни амири Хӯросон таъин мешавад, ки Муварроунаҳр ҳам тобеи он буд. ӯ дигар ба хилофати араб итоат намекунад. соли 821. воқеае ки сухан дар бораш меравад кадом сол ба амал омада буд, шӯришиён шаҳри Сабзаворро ба даст дароварда онро ба пойтахти давлати худ табдил доданд. соли 1337. воқеае ки сухан дар бораш меравад кадом сол ба амал омада буд, роҳбари шӯриши Рофеъ ибни Лайс хиёнат карда ба тарафи душман гузашт ва шӯриш фурӯ нишонда шуд. соли 810. намунаи субтести таърих, яъне ки дар имтиҳон ба монанди ин варақае ки мебошад, ба монанди ин меояд, ки дар он ҷо ба монанди китоб аст, аз 4 фане месупоред, аз ҳар як фан ба мисли ин меояд, ки аз таърихи мо обши 20 дона тест, 1 2 3 4 5 мувофиқа, 1 дона саволи не 4 то мувофиқа, 2 дона саволи кушода меояд. биё ҳам якбора инҳоро кор мекунем, ки дар имтиҳон ба шумо як варақаи сурх медиҳад, як дигар ба мисли китоб он сиҳонавис мебошад. биё инҳоро кор кунем. кадом ҳокими ҳахоманишиниён шоҳи Миср шинохта шуд ва ба сулолаи 27-уми фиръавнҳо асос гузошт? Камбуҷи. ороми забони расмии кадом давлат буд? ҳахоманишиниён. соли 632 кадом солшуморӣ ба вуҷуд омад? Яздигурдӣ. ки ба муқобили истилогарони араб шӯриш бардошта буд? Синбоди муғ. кадом сулола аз рӯи тартиби хронологӣ пештар ҳукмронӣ кардааст? ғазнавиён. мушрифона чист? андози давлатӣ. девони сомониён ки корҳои дипломатӣ ва ҳуҷҷатҳои муҳими давлатиро назорат мекард. амидулмулк. паёмади муҳорибаи дандонакон. ба охир расидани ҳокимияти ғазнавиён дар Хӯросон Абдураззоқи Самарқандӣ дар бораи кадом шаҳр гуфта буд, чун Амир Ҳусайн ва Темурланг аз ҷанги Лой ҳазимат шуда аз ҷайҳун гузаштанд ва лашкари муғол ба ҳаволӣ расид. аҳолии он аз ин қазия ҳайрон буданд. Самарқанд. сухан дар бораи кӣ меравад? дар амурати Бухоро аз соли 1753 сулолаи Манғитиёни узбек ҳукуматдорӣ мекарданд, ки тавассути шоҳи Эрон ба идоракуни Муварроунаҳр соҳиб шуда буданд. Нодиршоҳ. воқеа дар куҷо ба амал омада буд? Шӯриш аввали баҳори соли 1873 пеш аз ҳама дар байни мардуми қирғиз сар зад, зеро яке аз сарварони шӯриш будани Фулотхон миллаташ қирғиз онҳоро рӯҳбаланд намуд. Хонии Қуқанд. қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Ҳоди Кенҷаев. бо талошу муборизаҳои кадом қишри ҷомеа забони тоҷикӣ мақоми давлатӣ гирифт? Зиёиён. паёмади созишномаи Беловежскро муайян кунед. таъсиси Иттиҳоди давлатҳои мустақил. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 1 май кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи байналмилалии якдилии меҳнаткашон. созишномаи Верден дар соли 843 ба пароканда шудани кадом давлат оварда расонид? империяи франкҳо. ихтирои телефон ба номи кадом олимон марбут аст? Аббел ва И. Грей. дар нимаи аввали асри 20 кадом давлат бузургтарин кишвари соҳибмустамлика ҳисоб меёфт? Британияи Кабир. дар акс муҷассамаи ки инъикос ёфта аст? Озодӣ. сухан дар бораи кадом воқеа меравад? ҳукумати ИМА муътақид буд, ки ин ҷинояти даҳшатнокро аъзои созмони террористии Алқоида бо сарварии Усома бини Лодан содир намуданд. ҳамлаи террористӣ дар шаҳрҳои Ню-Йорк ва Вашингтон. мувофиқати мансабдор ва вазифаи ӯро муайян намоед. А4 Б3 С2 Д5. мувофиқати воқеа ва давлатро муайян кунед. А2 Б5 С3 Д4. мувофиқати сол ва воқеаро муайян намоед.
А5 Б2 С1 Д3 мувофиқати воқеъ ва давлатро муайян кунед. А4 Б1 С3 Д2 шаҳре ки дар он соли насли 30 бар зидди Сомониён шӯриш сар зад, дар харита бо кадом рақам ишора шудааст? Рақами Д. воқеае ки сухан дар бораш меравад кадом сол ба амал омада буд? роҳбари шӯриш Рофеъ ибни Лайс хиёнат карда ба тарафи душман гузашт ва шӯриш фурӯ нишонда шуд. соли 810. хайр дӯстон, аз фани таърих ҳам ба анҷом расонид. Ба шумо муваффақият дар имтиҳон. хубтар рафта супоред. чӣ ихтисосе ки гирифтаед ба орзу мақсади худ расед. дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад. дар плейлист Маркази Миллии Тестӣ. хайр, то боздид.